که قرار دارد. به همین مانند شهروند ا به агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ариза муроҷиат карда хоҳиш намуд ки нисбати раиси суди ноҳияи айнӣ ҷумазода икром абдусалом чораҳои қонунӣ андешида шавад, зеро номбурда барои иҷрои амали муайян ба манфиати судшаванда, яъне аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум накардан ва дар сатҳи ниҳоӣ таъин кардани ҷазо дар намуди ҷарима маротибаи аввал санаи 3 июли соли 2018 дар бинои суди ноҳияи айнӣ тавассути Юсупова Мақбула маблағи $500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, маротибаи дуюм санаи 9 июли соли 2018 маблағи 3000 сомониро Ҷумазода дар утоқи корияш талаб карда гирифтааст. Ҷумазода баъд аз гирифтани маблағҳои мазкур аз рӯи ваъдаи кардааш амал намуда санаи 12 июли соли 2018 дар асоси ҳукм ба судшаванда ҷазо дар намуди ҷарима ба маблағи 5000 сомонӣ бидуни маҳрум сохтан аз ҳуқуқи ронандагӣ таъин намуд. ҳамин тариқ нисбати Ҷумазода бо моддаи 319 қисми 4 банди в кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтиши пешакии он идома дорад. солҳои охир содиршавии теъдоди зиёди ҷиноятҳои